ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардӯи азиз, апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. И видеоро тамошо кунем. Бардӯи азиз, хонахарам набошӣ, анаи чақчақои саудотеҷеда хонахар мешай. числаи имрӯза 27 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 133 сомонӣ. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагием. ҳоз барои шуморо мисол нархошона гап мезанем. фақат шумо ёнбош кунед, дар пештон як чӯи кабута бигирен. ва форатон ки ҳамин канали ма мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, мақсад ки форатон ки ҳамин видеои ма шумо да барава. бардӯи азиз, апашко уқа вақт шуморо намегирен, поён да кнопкаи подписатсия ку ҳамура биҷиқен, ки мисол ма видеои нав дар YouTube мондум, телефони шумо да мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумераҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. як бародар бардӯи азиз як квартираи фурӯшӣ роӣ кард. гуфт акаи саудотеҷа ҳамин просмотрҳои худ, чақчақҳои худ дига ҳай. гуфт ҳамира я реклама ҳамин квартирара. гуфтум гап нест. бардӯи азиз, видео кардагия роӣ кардагия бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, тарафи Зубной, доми 5 этажаи. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дора. ремонташ миёна будай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош созай. парк бардӯи азиз наздик будай, Зубной, Сомонӣ бозорам наздик будай. бардӯи азиз, нархи квартирара гуфта ки 220 000 сомонӣ бугӯ. 220 000 сомонӣ. номерои телефони ака кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, квартираи арзон аз шаҳри Бохтар, яъне ки аз шаҳри Қурғонтепа бихарен. 220 000 сомонӣ. як квартираи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. бардӯи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор, болои магазини Мастирок. як хонага ҳай духонагаш кардагиам. бардӯи азиз, дар 20 этаж қарор дорад, 44 квадрат. ана кухни калон дора, кухни калони хушу доштай. бардӯи азиз, лифтча мега баъди 1 моҳ ё 2 моҳ пас мечаспондиянд. доми навастройка бардӯи азиз, квартира ремонти фасон кардагӣ чихелек да сурат десен. сета мактаб, саддиқ, бозор, торговый центр, поликлиника наздикай. нархи квартира 260 000 сомонӣ. бовар кунед, хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудотеҷе мебиненда. марҳамат, бардӯи азиз, занг бизанед, квартираи арзон аз шаҳри Душанбе 260 000 сомонӣ бихарен. бардӯи азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. марҳамат, гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, шаҳраки Шарора, 6 километр то политехникума мега. ҳамин мисол ҳамин хона то ҳамун политехникума 6 километр дур будай. 5 сотиқ заминай дар хона кардагӣ, ремонтш миёнай, овсвеч ҳастай, каҳдон хона дора, ҳуҷҷат доштай. гирди хона ба забор маҳкам кардагӣ. нархи хонара 260 000 сомонӣ мега. ана бардӯи азиз, чихелефтин хона дар шаҳри Исор, шаҳраки Шарора, 6 километр то политехникума.
нархи хона 260,000 сомонӣ. касе харидор бошед номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанен, бигӯен ки номеро рай канали Сауду Теҷе бачаи очкидор гирифтам, бо барои нархиш каму беш арзон мекунад. бардорои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. як хел вақт бисёри бардору дар комментиара менависанд ки ай Россия мисол ай дигар ана муҳоҷирӣ тамошо мекунанд, мегӯянд ки акаи нархи навои худат хати мумкин мо 3 сол пас соҳиби хона шем. Не бардори азиз, мо ҳамин як хеле мекунем ки та пага соҳиби хона шай. Ина марҳамат гӯш кунен, нарха гӯш ки бовар ки роҳат мекунӣ. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Офтобрӯя, 5 сотиқ замин ди дар хона кардаги ремонтш меёна. соҳиби хона маълумот додааст ки ди дар хона ана кухни дора, баня, ҳоҷатхона дора, мисол ҳама шароитош хуб будай. бочкаи 4 тонаҳа доштаисуни азиз, мактаб наздик будай, мисол медпунктам наздикай. такси ҳам бардори азиз то района мега, мисол бе камбудӣ мебаранд. нархи хона 65,000 сомонӣ. срочный занг биза бачаюча. ва бардорои азиз, апашкоҳо, мисол ҳамин хонаҳое ки мо мемонем, ана нигоҳ кунед числаи видеора мисол барвақттар боша, баъд занг бизанед. бо айбан 3-4 моҳ нагузашта боша ки баъд занг бизанед, телефоншон киштагия ё мисол хонашона фурӯхтагия. бароям числаи видеора ҳама вақт нигоҳ кунед. аввали видеода ман числаи видеора бисёр вақт мегӯм. бардорои азиз, хона дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониёна нигоҳ мекунад, тарафи аэропорт абдай, 3 сотиқ замин ди дар хона ремонтш меёна. такси, автобус бардорои азиз мисол ҳастай, Овсвеч мега 24 соат будай. нархи хона 140,000 сомонӣ. харидорӣ аниқ бардорои азиз, числаи видеора нигоҳ кунед, чӣ хеле ки гуфтам, барвақттар боша, метавонен ки занг бизанен. ва бисёри бардор тамошо мекунен, подписатсия намекунен. подписатсия кунен бардорои азиз, видеои ма шумо да мерава. агар подписатсия накарда бошен, видеои мара мисол 3-4 моҳ пас тамошо мекунен, ки занг мезанен ки соҳиби хона мисол ана хонаша фурӯхтагия ё мисол соҳиби мошинша фурӯхтагия. бароям подписатсия кунен, ана числаи видеора нигоҳ кунен, марҳамат занг бизанен. бисёри бардоро дар видеои пешина гуфта буданд ки ай шаҳри Турсунзодарам квартира бонен. марҳамат бардорои азиз гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина Регар, дар 4 микрорайон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадрат, дом новостройка, квартира ремонти фасон кардаги, яъне ки бовар ки ба дараҷаи олиш. соҳиби квартира маълумот додааст ки ана дар шаҳри Турсунзода 4 микрорайон, як хонага 4 этаж, 35 квадрат, евролюкс кардаги бадруи азиз ремонтша, мисол ана ҳама чизи чораш қатъия мега, мактаби 75, мактаби 98, садик, бассейн, кохи нур, парк, ҳама чи наздик будай. ана нақш бадруи азиз 248,000 сомонӣ. харидори аниқ занг бизанед. бардорои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. касе ки ай вилояти суғд ҳастем, бардорои азиз, ай вилояти суғд бошен ку комментарда бинависен. ана бардорои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом, кӯчаи Хуҷандӣ гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 35 квадрат, доми пешина, квартира нав ремонт шудагӣ. бардорои азиз, соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки квартира дар шаҳри Конибодом, як хонага 1 этаж, 35 квадрат, кӯчаи Хуҷандӣ чӣ хеле гуфтем. нархи квартира 220,000 сомонӣ. 220,000 сомонӣ нархи квартира будай. бардорои азиз, номерои Тоҷикистон, касе харидор бошед, марҳамат занг бизанед.
бисёри бардрои Россияи Тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон хонаи арзонаи шаҳри Душанбе бимонед, яъне ки хона нева квартира. Марҳамат бардрои азиз, ин як квартираи арзона гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ, доминова стройка. Ана квартира бардрои азиз тахминан ремонташ як 70-80% ремонт тайёрай. Мақсад 70-80% ремонтша кардагиай. Ана нархи квартира 239,000 сомонӣ бардрои азиз. 239,000 сомонӣ нархи квартира будай. Ана бардрои азиз, касе харидори аниқен, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонед ки занг бизанед. бардрои азиз, дар ютуб мошеннико пайдо шудагие ки мисол занг мезанад, шуморо мега ки ман мошин та мехарам ё хона та мехарам, ман дар 2-3 рубл партом, ман меом ҳамун суми партагита ай пеш расчёт мекунам. Ягон кас да ягон сомонӣ, ягон рубл напартоед. ханем хеле бардрои азиз, апашкоҳои баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак морӯӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта нархошона гуфтем. Фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд. хай бардрои азиз, барои меҳнатҳои мо ҳам ядона лайкира бичиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед ва бардрои азиз, касе то охири видеоро тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардрои азиз, агар ягон кас мошин, хона, квартира, чизе ки барои фурӯш боша, мақсад форатон ки мо дар реклама монем, инами рақамҳои десен, танҳо дар WhatsApp равон кунед, мақсад 10-15 сурат равон кунед, чизе ки мисол реклама дорен. мо дар видеои оянда насиб иншоалло ана рекламаҳои зуруш мекунем. канали Сауду Теҷе дар ютуб якум ҷо рафтисай ва бардрои азиз, чақчақҳои Сауду Теҷе ҳам дига ай бешухӣ. чақчақҳои Сауду Теҷеро ҳар кас карда наметавонад. хидмат таърифи бад накунем, чашмам накунем. бо бардрои азиз, гапи бисёр намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дастгирӣ, лайк, подписатсия, комментарияро фаромӯш накунед. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.